ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як манзили истиқоматии хеле ҳам хуб бо нархи дастрас дар шаҳри Кӯлоб дар назди боғи Хуталон бародаро. Мана боғи Хуталон аст, ЖД вокзал, дар ин тараф мактаби президентӣ, роҳи дарвозаи Кӯлоб, раҳи Глауни дарога бигем шоҳроҳ мешавад. Дар ин тараф роҳи бозори марказӣ, заправкаи Нуройл ва чойхонаи Исфара. дӯстони гиромӣ, роҳи хонаи имрӯза хел мерем, дасти рост мегардем. Беҳад хонаи хуб аст. Ҳама дӯстони гиромӣ, роҳи омадаи мо ва хонаи имрӯзаи мо мана ҳамин хона аст. Аз роҳ ҳамагӣ 150 метр дуртар хонаи имрӯзаи мо мешавад. бародарои гиромӣ, масоати хонаи имрӯза 4 сотиқ замини назди ҳавлигӣ бо қисми макони иловагӣ ҳам дорад. Дар лаби об қарор дорад бародаро. Канал мегем мо. ранги дуошёнага сохтаган ёкин дари даромадгоҳи нақлиёт мешавад. намехел мошинтон места. як хона, ду хона, се хона, чор хона, ошхона, макони холӣ, ҳоҷатхона дар так бошад, боз ҳамому ҳоҷатхона. намехел мехамен гуфтаистам ку ранги дуошёнага кардаган. беҳад хуб аст. ман нишонтон метам як бор дохили хонаҳора. тирезаҳош пластикӣ ҳамашон аст. мана хонаи якуми мо мана ҳамин хона аст. беҳад хонаи хуб, потолокш фигура гирифтагӣ қандил дорад, ҷейбон ҳаст. ҳама хона абой гирифтагӣ. масалан ами хона худаш абой гирифтагӣ. даршам дари нағз. ва дар инҷа бошад ҳаст хонаи дуюми мо. хонаи дуюми мо мана ҳамин аст. ва боз тагиш яъне подвал будааст. дар инҷа хонаи сеюм ба ҳисоб меравад. хел фанер мондагиан. аз тирезаам як картинаи хуба тамошо кардан мумкин аст. мана ҳамон канале ки меравад. қисми макони иловагиро дидед, қариб 3 сотиқи дигар зиёдтарак аст. дар ихтиёри шумо, бародарои гиромии ман. ин буд сеюм хонаи мо. ва дар инҷа бошад, ниёҳ кунед, дар инҷа чорум хона ба ҳисоб меравад. инаш ҳаст чорум хона. мана чорум хона ба ҳисоб меравад. ва инаш бошад ҳаст ошхона, кухни гарнитур кардагӣ, ҳама чина аст. таъмир ҳам таъмири бад набудааст. кондитсионер насб кардагӣ, ҷои нишаст, боз бочкаам дорад барои захираи об. термикс ба фикр мекунед ҳамон яъне мана дӯстони гиромӣ, дар инҷа ҳаст якта ҳамоми хеле ҳам калони хуб. ҳамомуш беҳад калон. ва дар инҷа ҳамон такхонае ки нишонтон дода будам мана ҳамон аст. боз як макони иловагии дигар дар ин тараф ҳам дорад. ҳамашон ҳам хел подвал доранд. ҳамон чанд хонае ки нишонтон додам подвал доранд бародарои гиромии ман. мана инҷа бошад ҳаст ана ҳамон лаби оби мегуфтамон. дӯстони гиромӣ, хонаи имрӯзаи мо нархаш 420 000 сомонӣ аст. 420 000 сомонӣ, 4 дар хона, 3 та такхона, ҳамом, ҳоҷатхона, ошхона, ҳама чиз ҳаст. 420 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибмулка мемонам, занг бизанен, муомила кунен, камтарака арзон мешавад. хулас, сарпарасти наворҳои мо Nitro Max. саломат бошед.